Салому алейкум. Ман як шаҳрванди оддии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастам ва дар вақтҳои холигӣ расонаҳои иттилоотиро аз назар мегузаронам. Аз ҷумла Facebook, YouTube наворҳоро мушоҳида менамоям ва дар рафти мушоҳида ба наворе вохӯрдам, ки як шахс бо номи Иззат Амон яъне дар бораи таъсиси ҳизб гап мезанад ва то ҷое ки ман медонам, барои таъсис додани ҳизб бояд ҷавобгӯ бошад. Дар вазорати адлия ба қайд гирифта шавад. Баъд аз он дар бораи таъсиси ҳизб эълон намояд. Аммо ин шахс ҳоло ба қайд ногирифта дар бораи таъсиси ҳизб гап мезанад, ки ҳадафи ин шахс яъне иғво ва фитна андохтан аст. Ман бо боварӣ гуфта метавонам, ки ҳизбе ки Иззат Амон мехоҳад ташкил кунад, яъне дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, ба қонун ва талаботҳои қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавобгӯ нестанд. Чунки солҳои зиёд аст, ки ӯ дар Федератсияи Россия истиқомат карда истодааст. Инчунин дар бораи тарафдоронаш, шумораи тарафдоронаш намегӯяд ва инчунин дар бораи сармоягузорӣ, таъсиси ин ҳизб ки маблағ аз куҷо аст, ҳеҷ чиз намегӯяд ва то ҷое ки ман медонам, сармоягузории ҳизб аз ҷониби шаҳрвандони хориҷӣ ва ташкилотҳои хориҷӣ манъ аст. Ин намегӯяд ки сармоягузорӣ аз куҷо аст. Иззат Амон худ медонад, ки ҳизбаш ба қайд гирифта намешавад. Бо вуҷуди он боз дар бораи таъсиси ҳизб гап мезанад ва дар ҳолате ки ҳизбаш қабул намешавад, ба ҳар тараф доду фиғон намуда Ҷумҳурии Тоҷикистонро давлати ғайридемократӣ мегӯяд. Аммо ин хел нест.